Рӯз ба хайр мухлисони Барселона. Рӯбарати Барса Рахим Стерлингро зимистон ба дасташ шомил карданиянд. Худи бозингар низ хоҳишманди ин трансфер аст. Барселона бо Педри доири тамдиди шартномааш ба мувофиқа расиданд. Леонардо гуфтааст ки Месси мехост дар Барса бимонад ва карьераашро он ҷо хотима бахшад, вале саргузашти ӯ акнун дар Барса ба анҷом расид. Якчанд аз аъзоёни шӯрои директорони Барса талаб доранд ки сармураббии Роналд Куманро ба истеъфо фиристанд. Президент Лапорта ба ӯ эътимод надорад, вале айни ҳол ӯро пеш кардани нест. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Дар ягон ҷо баъзо шунед, мо бошад сар мекунем. имрӯз мухлисонро иди футбол интизор аст. ҳам МЮ ва ҳам ПСЖ бо рақибони пурқувват Вестхэм ва Лион бозӣ хоҳанд кард. ҳамчунин дар Италия Ювентус зидди Милан бозӣ мекунад. Барои бозан шавқовартар кардани тамошои ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстонамон аз 1x истифода баред. Он ҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои кайҳунӣ пешниҳод мекунанд. Дароед регистратсия кунед ва истифодаи промокоди барсатиҷиро фаромӯш насозед, зеро бо он дар аввалин пардохт то 6500 рубл бонус медиҳанд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Барселона трансфери нимувзятгари Манчестер Сити Рахим Стерлингро ҳадафи асосии худ дар зимистон қарор додааст. Худи Стерлинг ҳам хоҳиш ба Барселона гузаштанро дорад, зеро ба фикри ӯ дар камно ӯ бисёртар майдондорӣ карда метавонад. Дар 4 бозии охири Сити ӯ фақат аз курсии эҳтиётӣ ба бозиҳо ворид гардидааст. Замони Барселона ба бозингарони нав пешниҳод мекард ки дар дастаи мо маоши арзанда хоҳӣ дошт. Дар як утоқи либоси васкунӣ бо Месси ва дигар бозингарони бузург ҷойгир мешавӣ. Шонси қаҳрамон гаштан дар тамоми мусобиқотро доро мегардӣ. Ҳоло бошад бозингарон фақат барои зиёдтар дар бозиҳо иштирок кардан ба Барса меоянд. Аз назари иқтисодӣ Барса наметавонад Стерлингро бо пули нақд харад, вале варианти ба иҷора гирифтан бо банди хариди ҳатмияш имконпазир аст. Барселона бо нимувзятгараш Педри доири идомаи шартномааш қариб ба мувофиқа расиданд. Музокиротҳо дар марҳилаи хотимавӣ қарор доранд. Бошгоҳи каталонӣ дар шартномааш банде илова мекунад ки мувофиқи он дилход даста бо пардохти 400-500 миллион евро метавонад гузариши ӯро амалӣ намояд. Педри аллакай дар чемпионати Аврупо исбот кард ки бозингари сатҳи ҷаҳонӣ аст. Баъди ба нафақа рафтани Серхио Бускетс, нимувзятгарони Барселона Френки де Йонг, Педри ва Рики Пуч сегонаи беҳтарини ҷаҳон дар хатти нимувиза хоҳанд шуд. Директори варзишии ПСЖ Леонардо баъзе аз ҷузъиёти гузариши Мессиро ба ин даста ифшо намуд. Ӯ гуфт ки наметавонам пинҳон кунам ки бо Месси қаблан суҳбат мекардем, вале суҳбати мо танҳо аз моҳи январ шурӯъ шуд ки он вақт то охири шартномаи ӯ 6 моҳи дигар боқӣ монда буд. Рости ӯ итминон дошт ки дастаашро иваз кардан намехоҳад ва хоҳиш дошт карьераашро дар Барселона хотима бахшад. Аммо саргузашти Месси дар Барселона ба анҷом расиду аз мо оғоз шуд. Бовар накарданист ки Месси акнун дар дастаи ПСЖ баромад мекунад, гуфт Леонардо. Бо вуҷуди 6 моҳи дигар шартнома доштанаш, агар Месси аз моҳи январ бо ПСЖ суҳбат карданро сар карда бошад, аллакай шубанок аст ки ӯ хоҳиши дар Барселона монданро дошт. Бо мурури замон агар маълум шуд ки Месси кайҳо хоҳиши аз Барса рафтан дошту гиряҳҳои афсусҳояш ҳама як намоиши бардуруғ буд, дар тааҷҷуб намеафтем. Зери коса нимкосае аст ва ҷузъиёти зиёди дигаре вуҷуд доранд ки мо аз онҳо бехабарем. Ҳамаи чизро танҳо вақт маълум мекунад. Якчанд аъзои шӯрои директорони клуби каталонӣ аз президенти даста Жоан Лапорта талаб доранд ки ҳарчи зудтар Роналд Куманро ба истеъфо фиристад. Ҳарчанд ки Лапорта дигар ба Куман боварӣ надорад, аммо ӯро аз Барселона ронданӣ нест. Шартномаи ӯ то моҳи июни соли 2022 муҳлат дорад ва агар ӯ ронда шавад, мувофиқи шартномааш ба ӯ бояд ҷубронпулӣ диҳанд. Ба замини ивазкунандаи сармураббӣ айни ҳол вуҷуд надорад. Йорди Кройф, мушовири Лапорта ки Роналд Куман дӯсти наздикаш аст, аз рӯи эҳтиром бар ӯ намехоҳад ба ҷояш сармураббӣ шавад. Хавӣ бошад дар давоми мавсим масъулияти дастаро бар дӯш гирифтанаш шубҳанок аст. Ба ғайр аз Хави Кройф вариантҳои дигар низ вуҷуд доранд. Ёрдамчии ҳозираи Куман Хенрик Ларсон ва сармураббии Барселона Б Сержи Барҷуан дар Нидерландия оиди рафтани Роналд Куман ба Барселона филми мустанадро ба намоиш гузоштанд ки дар он ҷузъиёти суҳбати Куманро бо Лапорта фош карданд. Куман ба ӯ гуфтааст ки агар ба ман дигар ниёз надорӣ, сари вақт масъаларо ҳал кун. ҷавоби маро номуайян гузоштаву аз пай ёфтани сармураббиҳои дигар гаштан аз рӯи адолат нест. Лапорта ба агенти Куман гуфтааст ки 2-3 ҳафта ӯ аз пай ҷустуҷӯи сармураббии нави Барселона мешавад ва агар ин натиҷа надод, Куман метавонад ки дар Барса монад. Янсен иброз намуд ки Лапорта шарм надошта дар расонаҳои хабарӣ мегӯяд ки бо Куман онҳо дӯстӣ доранд ва ӯ сармураббии даста мемонад. Жоан Лапорта дуруяи мунофиқ аст ва дигар хоҳиши бо ӯ суҳбат карданро надорам. Хушбахтона роҳбарони Барселона мусоидат намуданд ки Куман сармураббии Барселона боқӣ монад. дӯстон, дар ин гирӯдор дигар намефаҳмед дар Барселона чӣ рух дода истодааст. баъди ин қадар ҷангу ҷанҷоли дохилӣ, албатта даста дар майдон бозии хуб
хуб нишон намедиҳад. Ҳамаи футболбозон табашон хира ба майдон мебароянд. Аз куҷо дигар аз онҳо бӯи умед ояд? Умедворем ба наздикӣ ин масъала ҳалли худро пайдо мекунад, вагарна бо ин гуна натиҷаҳо ба бутлоқе мезанем ки дигар солҳо аз он ҷо баромада наметавонем. Шумо чӣ мегӯед дӯстон? Дар ин ҷо ки гунаҳгор аст? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Аммо дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ. Шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. Аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва суст гардидани қувваи мардонагӣ. Ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. Ширкати Азия Маркет барои давои ҳамаи ин дардҳо доруҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. Ҳамчунин доруҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву руда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунанд. Барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. Орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед.